салом алейкум бардоне бародар ай тарафи душанбе омага қирған омага телефони пачка гирифт iPhone 17 Pro Max гирифт якан ина бародар iPhone 17 Pro Max гирифт ба нархи 1400 сом аксия кардем бародар пломбош ҳам кан телефон шо ки пломбош ҳам кан бо пломбош ҳам кан ина бародар 1400 сом аксия кардем шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 хайм бурак шав брач 1400 сом iPhone 17 Pro Max гирифти пачка ина бародар марҳамат ина шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 бародар ҳамаи модель телефон надорум бардоро шумо телефон битем болоштум тани хеле ҳам мешава кадом да iPhone дар кора бия болоштум та телефони пачка шуштум ина бародар марҳамат бин адреси мо шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 ина ден сурат сеҳугаздагӣ дора пачка сурат сеҳугаздагӣ дора 1400 сом аксия кардем магазини акай спун чхела брачка телефон одамода чӣ гуфтани ина бачаҳо бин мақсад магазини мо шаҳри Бухтар бозори Фаровон дукони 84 бародар ина марҳамат бардоро бин